салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. Дӯстони азиз, вақт нест ки видео кунем ва бисёр вақтда берунай меомад педа мекунем ки ягон видеои ҳалол кунем. Чӣ гуфтанем духтаро? Чӣ ки мебинем дар дасти мо маблағҳои зиёд. ба фикри шумо пулои куҷояй? Пулои ширкати Атомияй? Ман метонам духтаро инамихе пулоя нишон тим, пулои ҳар чира шумо да нишон тим бугум ойлики як моҳаи ман дар ширкати Атоми биёи қатма кор кунӣ, анамихе пул мегирем ҳар моҳ, ҳар ҳафта, барои ки дар ширкати Атоми ҳар ҳафта пул мегирам. Лекин ман намехоҳам ки шуморо дурӯғ гӯям. И пулои Атоми нестай духтаро, и вообще пулои дигар касам. барои ҳамин чӣ гуфтанем духтаро, ҳозир давр замоне ҳаст ки одам хеле банча пул намегирад, пула дар карта мемонанд ва удобна истифода мебаранд. Замоне шудагие ки пул остай банд мерава аминалист чида фақат карта кати ва ҳамарам да худош да карта. Дӯстони азиз, и пул нишонтӣ и як намуди чӣ бугума ки намедонам мардуми тоҷик да интереснаям банчаи пул сразу мега вале ва кор мекунам. Лекин ман намехоҳам ки мардума ширкати Атоми бо роҳи анин пул нишонтӣ файрод кунам. Барои чӣ? Барои ки ман ҳанӯз ширкати Атоми пулома гирифтагӣ нестам. Ман дар ширкати Атоми як сол як моҳ кор карда 2 миллион 300 ҳазор кор кардагим. Нигоҳ кунем мардҳо мераванд Россия ҳамқа кор мекунанд, ҳамқадар пули калон кор карда наметонанд. Ва ман ҳамаи ҳамира дӯстони азиз ҷамъ кардагим. Насиб як моҳи дигар ё ки давоми моҳда ман ҳамин пула мегирам, як бор барои шумо ҳам хеле нишон метам 5000 ки бинен, баъдан фақат картара нишон метем. Ва чӣ гуфтанем ба одамое ки ҳанӯзам фикр доред ки кор дар ширкати Атоми ми кардан дар кора ё не? Ман чӣ мегӯям бо як бор дигар духтаро, дар ширкати Атоми ҳама хел командаи ман кор мекунад ки одама ба пул нишонтӣ, баъд ба ваъдаҳое ки ман туда и хеле падарка мекунам, ӯ хеле падарка мекунам, умуман файрод намекунем мо. Барои чӣ? Барои ки кор барои чие духтаро? Барои чӣ мо шуморо даъват мекунем? Барои ки командаи мо бақувват шава ва мо зиёдтар маош гирем ва шумо низ ба маош бироед. Агар шумо ба маош биромаде, и фоидаи моай. Ягон кас бефоида 1 суми пучак духтаро, и оли 50 сумай, 50 сум, 1 сум ягон кас шумо да беҳуда наметия. Беҳуда ҳеҷ ҷода пул нест. Хеле ки ай давр қадим мегӯянд ку бесплатный сыр в мишеловке, ҳамун хелай. ҳар каса фоидаш дар дигараш мераса ки шумо да ягон чӣ пешниҳод мекунанд, масалан кӯҳҳои тиллоӣ, ва шумо мегӯед ки биё ман бирам анҷа, ман да кӯҳҳои тиллоӣ метиҳам, ман да ягала пул метиҳам ва ягала пул нишон дод. Ягала пул ҳар кас барои худаш кор мекунад. Шумо низ дар ширкати Атоми метавонед анам қадар пул кор кунед духтаро. Рӯи экрана бинед. Фақат 1 январ то ҳамин рӯза мемонам ман ам қадар пул кор кардагим. ва ҳар яки шумо метавонед 10 хона 6 анам қадар пул кор кунед. Пулое ки реально фактически документальни омадагиян. Ман ай кабинетам шумо да нишон додестам. Ман бо гуфтам ман метавонам шумо да миллион бор пулои хоҳарма биёрам нишон тем, пулои очама, пулои хонамона, любой чира, не ки ман намехоҳам ки мардума барам хеле чӣ мегӯянд ша як дурӯғ файрод кунам. Ман мехоҳам мардум действительно ёд гиранд кора, бифаҳманд ки пул кор кардан қадам ба қадамай. Осон нестай пул кор кунӣ. Лекин як роҳи осон дора. Агар шумо биёед командаи мода кор кунед, рақамҳои телефони модаи намҷая духтарако ва телеграм канали мо ва ватсапи мо шумо метавонед бинависед. Метавонед рост телеграм каналмон биёед, оиди кор мо шуморо мефаҳмонем. Мо шуморо рӯи рост мегем ки кор дар якҷоягӣ вақта талаб мекунад. И хел нест ки шумо омаден пагах ма шуморо директор мекунам ё намечим чӣ мекунем. Хеле ваъда надорем. Мо чӣ ваъда метиҳем? Биё мо туда ёд метиҳем, якҷоя шуда як командаи хуб мешем, кора пеш мебарем ва шумо маошҳои нағз мегиред. Барои ҳамин барои кор дар ширкати Атоми рақамҳода бинависед, ҳар яки шумо да мо ҷавоб медиҳем. салом алейкум дӯстони азиз, ирӯз рӯзи ид муборак. Ана кӯдако саҳар қати давида рафтанд. Ҳама каса соати 26 буд, ам қабдагда фармоза тақсимкунак мондагӣ. Чӣ хел рафтеса процесси корид? ҳаво хушрӯшдай офт то ваки хушрӯ. Чӣ?
مثلا دهم چیز گمتیم شما برزافش میگم مثلا پیدیش دیگه Фарух аз палетка дастархонамон дохтам. Ма пригалкама бояд кунам. Ма мақсад гузоштагим ки ҳар рӯз пригалка кати варзиш мекунам. Вале хай гудако биан кун. Пакеташона мебинем ки чӣ дода. Дӯстони азиз Равшан омад. Ман дига намерам мегам бифараш дод. Нигоҳ кунед чӣ оварда. Ира ки дод? نمیدونی این شکل داده باشه از که دو جانشه و چی دو جان تکنی اینه خیلی تو خون شکلات کی داد تو نمیدونی естественно تنگا نمیدونی هیچی را کراچ تو نمیدونی کی داد Ана тамошобинон хонаи рухшон омадем. Ин торти наврӯзочкае? Дараҷаи накардем? Кардем куна торт. Чӣ падаркаш кардем? Ман? Чӣ? Нагӯ ки фаберлик. Ноутбук харидаша дадам. Хасос ноутбук. Ман фаберлик падаркаш кардам. Ин фаберлик фақат. Чӣ бихӯрем дар хонаи хуршона? Дӯстони азиз, ин торти ки мо ошидаи гарми гудакмона хову шарафи хонаи Фарида рафтистем. Майда майда ҳамусу акид гардак раҳаким. Тамошобино зада хеста омадем. Мегӯм ки гиядани бигероӣ кунанд, манҷа мегӯяд намеқапа мегӯяд авҷа связ бо гиядани якҷо роид мекунад. ҳамкор майку Марьям ярдан гиядан ройку мегӯ чай мега гиядане ҳава чато гияданира намедои хат байли ва ё дайҷа связ надора ойнам ҷап ҷахшро дӯстони олтухонӣ бо уҷиянад рафтанӣ 2 соат иҷа вадем 2 соати дига бо айҷа мерем олира ёдут набурор Ана махе омадем. Дӯстони азизи ман имрӯз 11 апрел имрӯзи ид ман рафтам торт харидам мидовой барое ки баъди тортхарид бояд чанд ҷои дига мерафтем ба боядхона меомадем ман гуфтам ки агар роз кремдор бихарем ов мешавад мидовой гирифтем баъдан ман омадам полный рӯз кухнира ба дили худам уборка кардам полностью ва дар сковородка ош пухтаистам дераҷани шарафта гуфтам инҷа мешинем худмон ба худмон остаткиҳои гардак мегӯм пай кардамам хеле ва озуқои приправадор ман хом ё обычный озуқам ки ё шӯрак бидиям шӯрак ям приправаи ролтон катиям кунам хеле хулоса ҳай пага кора сахт қабидан дар кор ям моҳи ҳар рӯз аякви авар тамошобино ба ҳамин гапа гуфтагим ки ай пага ма спорт заниматсия мекунам ай пага ма кора сахт мехапам ки ай пага ма мехапам тамошо куни ай пага оши сковородка ки қариб тайёр шудеса дар номери 1 мондагим пакети пайкара мондагим баъд даҳанаки ҳамин сковородкара маҳкам кардам ин сковородка таъриф кардам безиб шуда чи мада маъқул шудам ин сковородка на самом деле ана Happy birthday to you. Hey! Ay sar giro ka karaocha.